Петр Шегерт, сармураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон, мутахассиси хорватӣ, яке аз мутахассисони машҳуру маъруф дар бозиҳои ҷоми Осиё 2023. барои ӯ ҳама баробаранд, ҳам мураббӣ, ҳам рӯзноманигор, ҳам корманд, ҳам тарҷумон, ҳам футболбоз, ҳам дастёронаш. ӯ ҳамаро як оила медонад, оилаи мустаҳками инсонӣ. дар ҳақиқат таҳти роҳбарии ӯ дастаи мунтахаби Тоҷикистон тавонист обрӯи нуфузаш дар ҷаҳони муосири футбол хеле боло равад. ӯ тавонист бори аввал дастаи мунтахаби Тоҷикистонро ба бозиҳои ҷоми Осиё 2023 барорад. ӯ бори аввал тавонист имтиёзе равояду як бохте ҳам дошта бошад ва ба пирӯзӣ ҳам ноил гардад. ба даври 8-1 ниҳоӣ расид, хеле шод буд. аз он ҳам гузашту ба даври 4-1 ниҳоӣ омад ва дар ин ҷо дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар як бозии баробар бо дастаи мунтахаби Урдун ба мағлубият дучор шуд. аммо ӯ дилшикаста нест, зеро футболбозони мо таҷриба гирифтанд. ӯ дар 10 бозии охир бозии дастаи мунтахаби Тоҷикистонро муҷалло гардонид. дар ҳама хатҳои бозӣ футболбозони боистеъдодро тарбия кард ва ҷойҳои худашонро ёфтанд. дастаи мунтахаби Тоҷикистон бо ӯ зебо буд ва зебо бозӣ мекарду муҷалло медурахшид. Осиёро мафтун кард. ситорае ноошное буд дар фазои футболи Осиё. орзуҳои мо дар ҷоми Осиё 2023 ба анҷом расид. ба мо таҷриба нарасид ё чизи дигар? пеш аз ҳама ман ба ҳамаи бозигарони дастаи мунтахаби Тоҷикистон ташаккур мегӯям, ба мардуми Тоҷикистон низ. ва дар ин баробар ман дастаи мунтахаби Урдунро муборакбод мегӯям, зеро ба онҳо муваффақ шуд ки ба пирӯзӣ ноил шаванд бо ҳисоби 1-0. ин панҷумин ширкати дастаи мунтахаби Урдун дар бозиҳои ҷоми Осиё аст. Тоҷикистон бошад бори аввал дар он ширкат меварзад. чӣ гуфтан ҳам мумкин аст? бале, таҷриба нарасид. таҷрибаи бои дастаи мунтахаби Урдун барои онҳо имконият дод ки ба даври бозиҳои минбаъда раванд. шумо ҳамкориро бо дастаи мунтахаби Тоҷикистон идома медиҳед ё худ нақшаҳоятон дигар аст? мо ҳоло ба Тоҷикистон бармегардем ва ин дастоварда моро таҷлил мекунем. баъдан бо Федератсияи футболи Тоҷикистон суҳбат хоҳам кард ва нақшаҳои ояндаро бо ҳам хоҳем дид. агар мо чунин бозиҳоро идома диҳем, ман гумон мекунам ки баъди 2 сол мо боз ҳам аз ин дастовардҳои назаррасро соҳиб хоҳем шуд ва ба ҷоми ҷаҳон хоҳем баромад. албатта ин аз Федератсияи футболи Тоҷикистон бастагӣ дорад. мо бошем ҳамеша кор мекунем то обрӯи нуфузи футболро боло бардорем. ташаккур ба мардуми Тоҷикистон. ҳамеша шоду пирӯз бошед. саломат бошед. дар ҳақиқат дӯстони гиромӣ, Петр Шегерт яке аз қаҳрамонҳои ин бозиҳои Осиёи 2023 дар Қатар буд, зеро ҳама ӯро дӯст доштанд. ҳама бозие ки ӯ дар ин ҷо дар майдонҳо бо шогирдонаш нишон дод, кайфияти бисёр мухлисонро боло бардоштанд ва ин ҷо бисёрии мардум ба дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳам гӯяма мухлисӣ карданд. вале вақте ки ин ҷо ҳоло ҳисоб 1-0 ба нафъи Урдун буд, дар қабати ман беш аз 15 рӯзноманигорони кишварҳои гуногун ҳастанд. ҳама арабҳо буданд, аз шодӣ қариб ки бикафанд. ман гуфтам ман мардуми Урдунро табрик мегӯям, хуб дар ҳақиқат дастаашон хуб бозӣ карду ва дастаи моро бурид. оянда дар дасти мо ҳаст. бо бои футболбозон мо метавонем ки ба бозиҳои ҷаҳонӣ равем ва орзу 2026 амалӣ гардад.